Ҳамада салом алейкум, дӯсто. Муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо. Ин рубрикаи хайрия. Фаромӯш накунен лайка. Оғоз мекунем барномаро. Хайрия бо Парвоз Авиа арзон зиёрати хонаи Аллоҳ, 13 500 сомон аз Тоҷикистон, барои он хотире ки акция рафтестай. Рейс моҳи феврал, рӯзи 14-ум. Акция давом мекунад то рӯзи 1-ум. Се вақт хӯрок, меҳмонхона, сафар ба шаҳри Тоиф, зиёрати Маккаву Мадина. Роҳбаладони тоҷик танҳотон намемонад. 5 литр оби Замзам, ҷойнамозу китоби Қуръон, ҳамаи тӯҳфа. Рақамҳо рӯи экрантон. Шитобу дер намон. Хайрия. Алло. Алло. Салом алейкум. Ваалейкум, додарҷон. Тамом, Одинаева вардоштак вай ки Алимзода киштагия намегирад зангша. Хоб, метавонед даргирон кунед читона? Амира ҷора гирон кунам, чи занг заде, видеовызов натонистам. Сурати вай дора, як значоки видео дора болои экрантонда. Значок? Сурати значоки камерае. Азбеку. Меҷиқен, трансляция мебурора. Бача, короче, Одинаева вардошт телефонша, видео гирён карда наметониста. Оз ман як борга меҳрнисода занг мезанам. Агар ту бутонӣ, то чӣ наку, қатъи Одинаева гап заку, чӣ хеле, чӣ хеле нест, кумаишта бо занг занам. Короче, бародаро, кори моам хеле. Шумо сразу ҳама тайёрша мебинен, не ки мушкилиш пушти экране. Мада занид мебурора, вардорош, фаҳмонаш, ки ман менеҷерам. Шумо да менеҷер занг задесин? Алло. Шумо да менеҷер занг задесин? Ин бовар ки, ман, додар, ина намефаҳмам, не, да чи айда ами телеграмай, ман нафаҳмидаистам, ки амира видеовызов шайгиҷоай. Ами шумо, не, шумо фарқият мекунед, ки мисол қатъи ма гап задесен ё ки қатъи менеҷери ма гап задесен, мара айвай фарқ мекунед? О, бале, бале. Ҳози ами ба зангтон задесам, занид броместа, барое ки шумо дар вай занг задесен, уҷа скриншот нарӯй кард, дар вай занг задесен. Ҳози айни замон дига вай қатъи гап зани шумо дар кор нест, чунки мо рӯзи барнома омодаай, ма камерам гирёнай, шуморо ман сабт кардестам. Бояд барномаро чӣ кунем? Кори ӯ то барномаай, шуморо фаҳмондан, шуморо гуфтан, чӣ гапай, чӣ корай, шутобе ки кай барнома мешава, инаи масъалаҳош да ӯ гап мезанад. Ва вақте ки рӯзи барнома ки муайян шуд, и тараф уже ман гап мезанам. Фаҳмо. Анаки ози камератона як кнопкара наҷахен умуман. Кнопкаи сирхи крест мебинен ҳамуҷа пештонда? Иҷа сурх нестай, хеле фиолетовый. Чӣ навистагиай болошта? Ҳарф дора? Видео навистаги, чи ба англисӣ, чи видеоша мефаҳмам, вайша намефаҳмам. Не, ҳамин кнопкаи киштана аввал шумо биёвену, шутобе ман бугум, ки ҳамура наҷихен шумо. Ӯ дафар киштен. Ҳаму кадом кнопка мекиша, медонен? Не, охи. Ӯ дафар чӣ киштен? Болош фиолетовый видео навистаги, тариқ хатай. Не, ҳози шумо якум биёвен кнопкае ки мекиша. Ина ия, ба фикрам. Ана ҳамура наҷиқен, апа, ҳаётан, майли? Дар давоми ҳамаи видеомон як умра ҳамура наҷиқен. Ана ки ман дигаша мефаҳмонам. Биёвен видео гуфтем, болошта хатай, ана ки видеотон киштаги, ҳамура ҷиқен як бор. На, ҷиқидам. Чӣ нависондак? Ҳам видеош ҳамин ба сей англисиай, намедонам охи. Ман намефаҳмам. Бо биҷиқен як бор дига. Ҷиқидам. Салом алейкум. Салом алейкум. Алейкум ассалом, гап занед, шумо дар барномаед. Салом алейкум ба кулли мардуми мусулмони рӯи дунё, ба кулли муҳоҷироне, ки айраҳои дур мана тамошо мекунанд. Ман як зани маъюбам, роҳ гашта наметавонам. Хай, шароитам вазмина, барои ҳамин ҳамин рӯи экран баромадам. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки хай чанд қае ки зуртон мераса, ба мана кӯмак кунед. Ман дар иҷора мешинам, кор кара наметавонам, ҳеҷ ка надорам, мисол мана ёрдам куна, фарзанд надорам. Шумо чӣ маъюбӣ дорен? Ман маъюбии модарзодӣ дорам, додарҷон. Муддати нами 6 сол, 7 соле шуд, ки роҳ гашта наметавонам. Дар кадом минтақа зиндагӣ мекунед? Минтақаи нами 104. Ҳозир шумо дар Тоҷикистон қарор доред, а? Бале, бале, бале. Кӯдак надорен? Не, надорам. Шавҳар надоред? Не. Дар хонаи кӣ зиндагӣ мекунед баъд? Дар иҷора зиндагӣ мекунам. Суми иҷораро кӣ метиҳад? Ҳамин ғарибои бечора ёрдам мекунанд, ин ваиш ёрдам мекунанд, ҳамин пули иҷорама метиҳем. Айшо, ай куҷо меёбанд ғарибо дараки шуморо барои ёрдам кардан? Ман я 4 сол пеш, додарҷон, як видеои дига карагӣ будам, видеои ман ҳастай дар ҳами интернет. Ҳозир ҳамон видео 4 сол пеш наомадаст ягон кӯмаку? Ҳо, ҳаваё бечораҳо ёрдам мекунанд, чанд қайқа ҳами зуршон мераса, пули квартирама роӣ мекунанд, ягон хӯрокама. Яъне ки як видео муддати 4 сола шуморо ҳам хӯрондаистай, ҳам пӯшондаистай, ҳам суми квартиратонро додаистай? Ҳо, бечораҳо, касе ки зуруш мераса, касе ки метавона, ёрдам мекунад. Шумо метавонед ин видеоро маро бигӯед, дар ки ҷое ман як бор бинам? Видеои ман дар ҳамин ютубаи Гулистон Одинаева бизанен, меброя. Ҳозир. Гулистон Одинаева, шеъри Саъдӣ ки биромад, Саъдӣ Шерозӣ. Не, Гулистон Одинаева, ман худам мебуром, дар ҳамин рӯи экран мебуром, ҳамҷа вай кунен, меброя. Номи ҳамон видеотон, номи видеотон чӣ навистагиай дар ҳамон канал? Номша намедонам, ба худо, хеле гиря карда истам. Не, охе, шумо видео карден, дар як ҷо баромаден, номи видеоро менависам ку, мисол ҳамон номи видео қати меёвӣ. Навистагие ки чи чӣ Инамияй? буд? Кани натофта, ҳо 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 ҳо, ана мияй, ана минай. Касалиё, беморӣ сад одам вақте ки танаш дармандай ку, додари, чиз намепора, тани саатаку ба ягон чи харида намешавад. Вагар не, манам мепорам, ай ки саҳат бошам, хезм, буром, як ҷо бурам, ранги пештарам кор кунам. Гулистон Одинеева чилу Ранги пештарам кор кунем гуфтен, шумо кадом соло кор кардагин? Ман пеш ҳами видео карданам ами уҷа соз будум да ва баъде ки ҳамо баъди соли, короче, 2019 ҳамунҷа дига ай погове мондум, дигар натонистам. Чӣ ба шумо гуфтен дар аввал, ки модарзодиай? Охи, модарзодиай, модарзодиюму не ки соз будум, ра мегаштум, баъд дига ҳам хе остоста ай по мондум, дигар ра гашта натонистум. Мо 8 нафарем дар оила. Чӣ беморитон модарзодия? Мисол, модарзодӣ агар ки ихе боша, мисол, аз давоми ҳаму таваллуд шидан ин ҷониб набояд дигар роҳ бигарда. Мисол, агар модарзодӣ роҳ гашта наметониста боша, ҳамро як бор хубтар фаҳмонен. Модарзодӣ, ай модар таваллуд шудагӣ, ҳами почаомон, ҳами 8 нафарем, ҳамамон почаомон 5 сантиметри калтай. Якташ аз дигариша? Ҳо, як пой чапа фақат. Яъне ки аввал шумо ба ин ҳолат ра гашта метонистем, баъдан уже аз рагардӣ мондем. Ҳамира дар назар дорем? Ҳо, ҳо. Аввал метонистем, ра мегаштем, бо сабаби кор маъюбӣ мекардем. Оиладор нагардидааст, таку танҳо дар иҷора менишинад. Айни замон бо як азоб роҳ мегардад. Чор бародар дорад, вале ягон нафари онҳо ҳатто ба суроғаш ҳам намеоянд. Аз зиндагӣ дилсард гаштааст ва дигар тобу тавони танҳоӣ. Ҳами 8 нафар ҳамамон маъюби, ҳами гурӯҳи ди. Ай соли аз қитем падарам, ами соли аз чӣ дар кор дар квартира ман шавҳар надоштам. Инҷа дузандагӣ дар кор мекардам. Дигар на я шинос ҳами зиндагӣ. Чӣ ба дар ин видео рақами картатон нест баъд? Ман карта надоштум, додар. Баъд охир шумо дар чӣ хел кӯмак кардагиан ай видео? Мара дар номеро, дар ному фамилиям, дар номерои телефонам, ҳама ному фамилиям да. Нигоҳ кунен, апа, шумо баромадагӣ дар ҳамин канали 4 сол пеш нагуфтагӣ, 4 сол пеш нагуфтагӣ ва мегӯян, аз ҳаминҷа кӯмак кардаистанд. Ҳамин одами бинанда шуморо чӣ хел кӯмак мекунад, ки дар видео рақам надора, карта надора? Чӣ хел кӯмак кардаистанд? Чӣ хел шуморо меёванд, кӯмак мекунанд? Мешунавед? Овозам наомаист? Не, навистагӣ ҳастай, додар. Номерои телефонам ҳастай. Номером ҳастай, тамом. Карта надоштум. Ҳамин дами ном дами номери телефонам, короче, занг задан, ба ҳамун ному фамилиям, гӯем, да ман пул гузарондам. Баъд дига баъди вай чанд қад дар комментариё. Номеротон, апа, дар комментарияй, дар рӯи видео нестай. Хуб, фаҳмо. Ҳамун чи хеле ки ҳамун видео ки ман ба худои хеле чизоро намефаҳмам. Хуб, фаҳмида шуд. Ҳоло боша, чӣ хоҳиш дорем шумо, чӣ, яъне ки кӯмак кунандтон барои зиндагӣ кардан, ам хел? Барои як сарпаноҳак, як ҷода, як сарпаноҳ, як. Дар ҳамаи видеое ки ҳамаи видеое да кишидак, ҳамаи 333 000 просмотр гирифтагия. Дар канали мо чунин просмотр намегира ҳеҷ вақт. Дар инҷа 333 000 просмотр гирифтагия. Аз ҳамаи имконияти хона кардан нашуд? Не, 23 000 сомон ҷамъ шид, тамом. Фаҳмо. Хай, бародаро, ҳозир чӣ карта мемонен? Ҳозир чӣ карта мемонен? Ҳозир картаи Душанбе Сити, додарҷон. Хоб, рақамҳое ки дар карта пайвастай, рақамҳои телефоне ки дар карта пайвастай, қатъи ному фамилияе ки ай ки ҳастай, дама мефиристен. Видеои шумо рӯзи ҷумъаи ҳафтаи оянд мебурояд, яъне ки пешаи шумо оли сабт кардем. Мақсад, яке абура ма дар як рӯз чанд каса сабт мекунам ва ба навбат мебароянд. Майли, гап нестай, додарҷон. Ҳами чиз. Гап занед. Чӣ гап гуфтанӣ буду? Ҳамин чиз. Ана ҳамиро намешавад ки ҳами да ҳами фақат ютуб да мешава партуфта, да дигар каналҳо намешава партуфта? Дигар каналҳо соҳиби худшон мепартоянд. Мегӯянд ки ютуб соз кор намекуна, ана тамошо карда наметавонанд одамо. Одамо VPN истифода мебаранд, тамошо мекунанд. Ҳа. Хай, мақсади манам ин ки ами ёрдамам кунанд, чанд қай касе то чанд қай ки зӯруш мерасидагира, иҷа ҷои маҷбурӣ нест. бале бале Касе чанд қай метона, мисол, ёрдам куна, дасташ мераса, ёрдам куна, наметона, дар ҳаққам дуо куна, дар комментариҳо ҳар гапи мисол, пасту баланд нависанд. Ҳеҷ кара мисол, хушаш намеояд, ки ами рӯи экран бирояд. Намехостум дигар рӯи экран биромадан, ай маҷбурӣ ма, ба худо, додарҷон. Охи дигар акои манам бихай, бечораҳо чун маъюбанд, дарманданд. Ман дига, мисол, ай ва ё чӣ умед кунам? Ҳар кас ҳозир хитон медонем, ки шароит вазминай. Ҳама акарам, додарам, апарам, ҳама ба зиндагии худшай, ҳеҷ када ҳеҷ ка намераса. Хай, то мурдан ма гуфт, дига поя ки умрум дароз боша, як ҷо як кибитичка кам боша, як сарпаноҳа кунам, ки то мурдан ма сарма паноҳ кунам. Мисол, то будан ма намиқа орзу дорум, ки ами ёрдамам кунанд. Хай, яке одамои даст ба хайр бисёра, одамои, мисол, чӣ бисёра, яке ёрдаму мекунанд. Бале, Аллоҳ, Аллоҳ кӯмак куна. Хай, ҳаракатча мо кардем, баракатча Аллоҳ интизор мешавем. Паноҳтон ба худо, апа. Хай, бо мо дигарро навор мекунем. Саломат бош. Раҳмат, Худо нигаҳбонтон боша, куҷое боше. Хай, ки партофтен, ба ман да гап занен, ки хай, видеотона партофтум. Ҳатман, апа. Майли, додарҷон, паноҳтон ба худо, худо нигаҳбон.